салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Ман Ҷамшед Ҷоров ҳастам ва ин барномаи чӣ бояд кард аст. Дар ин маврид мо дар бораи чӣ гуна амал кардан ҳангоме ки шумо аз қарор ё ин ки ягон амали муфаттиш норизо ҳастед ба шумо суҳбат мекунем, маълумотеро ба шумо пешкаш мекунем. Хеле ки ҳамагон медонед, Сархонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафолати судӣ ва ҳуқуқ ба ҳимоя ба тамоми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин шахсони бешаҳрвандӣ ё ин ки шахсоне ки дорои шаҳрвандии давлати хориҷаро доранд, кафолат додааст. Чунин дар Сарқонуни Тоҷикистон оварда шудааст. Дар мавриде ки мо ҳоло мехоҳем гӯем, ин кафолат, яке аз намудҳои ҳамин кафолат ин ҳуқуқ ба овардани шикоят аз амал ва беамалии муфаттиш мебошад. Дар ин ҷо мехостам аввал яке ҳамин мазмуни амал ва беамалиро ба шумо фаҳмонам. Бинед, аз амал ин муайян аст, яъне агар муфаттиш ягон амале содир кунад, мисол дар намуди баровардани ягон қарор, таъинот, ягон фармон, ягон амали дар рафти мурофиаи ҷиноятӣ ва аз он шумо норизо бошед, шумо метавонед ки шикоят кунед. Ин амал аст. Беамалӣ бошад, яъне маънои онро дорад ки муфаттиш бояд ягон корро иҷро кунад, вазифадор аст ки иҷро кунад, вале онро дидау дониста иҷро намекунад, ё ин ки аз нодонистаниаш иҷро намекунад, ё ин ки ба ягон таклиф, ягон дархости шумо беасос рад карда мешавад. Дар мисоле ки шумо мехоҳед дар мурофиа ягон шоҳидеро даъват кунед ки ӯ пурсида шавад, шумо мисол мехоҳед ки экспертиза аз нав таъин карда шавад, ба экспертиза саволҳои иловагӣ пешниҳод карда шавад, ё ин ки ягон амали дигар барои ҳимояти худ пешниҳод кунед, онро рад мекунад бе ягон далел, бе баровардани ягон қарор. Инро беамалӣ меноманд, яъне ки он коре ки бояд ӯ иҷро мекард, иҷро намекунад. Аз болои ҳамин амал ва беамалӣ шумо метавонед ки шикоят кунед. Кӣ метавонад шикоят кунад аз болои қарор, амал ё ин ки беамалии муфаттиш? Ҳар як он шахсе ки дар ҳамин парванда ҳамчун тараф иштирокчии мурофиа иштирок мекунад, яъне ки гумонбаршуда, ҷабрдида, ҳуқуқшинос, адвокат, эксперт, шоҳид, шахси холис, дигару дигару дигар, касе ки дар ҳамин парванда ҳаст ва ҳамчунин ҳамон шахсоне ки ҳамин амал ё ин ки беамалии муфаттиш ба манфиати онҳо зарар мерасонад. Мисол, муфаттиш бо қарори худ амволеро ҳамчун амволи бо ҷиноят ба даст оварда гуфта ба ҳабс мегузорад. вале ин амволи шахсии шумо ҳаст, шумо дар ин парванда умуман дахл надоред, шуморо ягон кас ҳам даъват кардагӣ нест. Дар ин маврид шумо метавонед ки аз болои ин қарори муфаттиш шикоят кунед. Шикоятро аз болои қарори муфаттиш фақат ба прокурор метавонед ки шумо ирсол кунед. Шикояти шумо бояд дар муддати 3 рӯз дида баромада шавад. Вале агар прокурор зарур шуморад ки барои баррасии шикояти шумо маводҳои иловагӣ, ягон маълумотҳои иловагӣ низ зарур бошад, метавонад ки ин муҳлатро ба 7 рӯз дароз кунад. Дар ин бора бобе ҳаст дар Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, номаш ҳамин хел аст: шикоят аз амал ва беамалии мақомот ва қарорҳои суд. Бинед, дар моддаи 119 Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ хеле ки гуфтам оварда шудааст ки кӣ метавонад ки иштирок кунад, кӣ метавонад ки шикоят пешниҳод кунад ва муҳлати пешниҳоди ҳамин шикоят оварда шудааст. Бояд гуфт ки шумо агар аз ягон амали муфаттиш, аз ягон қарори муфаттиш шикоят кардед, ин маънои онро надорад ки ҳамин қарор боздошта мешавад, он қарор қувваи қонуниашро гум мекунад то баррасии шикояти шумо. Не, он қарор рафтан мегирад, муҳтавои ҳамон қарор иҷро шудан мегирад, вале агар зиноҳои болоӣ, чӣ ки гуфтем, прокурор қарор ба манфиати шумо барорад, бо ҳамин қарораш қарори муфаттишро бекор карда манфиати шумо ҳимоя карда мешавад. Дар моддаи 123 Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ оварда шудааст ки шумо метавонед ба прокурор муроҷиат кунед аз қарори муфаттиш. Инро ман гуфта гузаштам. Вале агар шумо аз қарори прокурор ки
шикояти шуморо баррасӣ мекард, розӣ набошед, дар ин маврид чӣ кор кардам дар кор? Дар ин маврид шумо он қарорро гирифта метавонед ба прокурори болоӣ шикоят кунед. Мисол аз қарори прокурори ноҳия метавонед ба прокурори вилоятӣ ё ин ки ба прокуратураи генералӣ як бора муроҷиат кунед, ё ин ки як бора метавонед ки ба суди маҳалли ҷойгиршавии ҳамон прокуратура шумо муроҷиат кунед, шикоят кунед ва дар муддати 1 моҳ бояд ки шикояти шумо баррасӣ карда шавад. Инак хулосаи ҳамин барномаи мо. Чӣ бояд кард ҳангоме ки шумо аз қарор, аз амал, беамалии муфаттиш розӣ нестед ва шумо сарқонун кафолат додааст ки ба ҳар роҳу воситаи қонунӣ худатонро ҳимоя кунед. Яке аз роҳҳои қонунӣ ин овардани шикоят аст. Шикоятро аз болои муфаттиш шумо ба прокурор ирсол мекунед. Ба прокуроре ки дар ҳамон ноҳия ҳаст, назорат аз болои иҷроиши қонунҳо дар мақомотҳои тафтиши пешакиро дорад. Ба он нафар шумо шикоят мекунед. Шикоятатон дар муддати 3 рӯз ё ин ки 1 ҳафта дида баромада мешавад. Агар прокурор ба шумо оиди ҷавоб додани шикоятатон ягон мактуб, ягон хабар ирсол накунад, ё ин ки агар шумо норизо бошед аз баррасии шикоят, шумо метавонед ки ба прокуратураи болоӣ ё ин ки ба суд бо ариза муроҷиат кунед. Аризаи шуморо суд дар муддати 1 моҳ дида мебарояд. Чӣ хеле ки гуфтем, прокурор дар муддати 3 рӯз ё ин ки 7 рӯз агар зарурият пайдо шавад ки маводҳои иловагӣ ҷамъ карда шавад, баррасӣ мекунанд, мебинанд аризаро. Ҳатман бояд ки ба шумо хабар расонанд. Ин яке аз муҳтавои асосии қонун ҳаст. Шумо бояд хабардор бошед ки аризаи шумо дар кадом марҳила ҳаст, онро қабул карданд, қабул накарданд ва чӣ қарор бароварданд. Аризаро ба ду намуд метавонед шумо ба прокурор ё ин ки ба суд пешниҳод кунед: ба таври хаттӣ ва ба таври шифоҳӣ. Вақте ки ба таври шифоҳӣ шумо ариза пешниҳод мекунед, бояд ки аризаи шумо дар протокол сабт карда шавад ва ин баробари ҳамон аризаи хаттӣ ҳаст. Новобаста аз оне ки шумо аризаи хаттӣ нависед ё ки шифоҳӣ нависед, ҳатман бояд ки мақомоте ки ба он ариза пешниҳод карда шудааст, ба шумо бояд ҷавоб гардонанд. Дӯстони гиромӣ, ин буд барномаи имрӯзаи Чӣ бояд кард ва як бори дигар аз шумо хоҳиш мекунем ки дар барномаҳои мо лайк, комментариҳои худатонро фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед ва ба ҳарчи бештар дӯстону наздикони худ ин видеоро тавсия диҳед, то ин ки ҳарчи бештар мардуми мо дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ хабардор бошанд. То боздид.